бо гузашти 31 сол аз қабули қонуни забони давлатӣ ва рушди босуръати фановариҳо ҳанӯз ҳам истифодаи воҷаҳои фановарӣ дар Тоҷикистон яксон нест. ба қавли бархе аз коршиносон ҳам дар шароите ки фановариҳои ҳамарӯза рушд мекунад вуҷуди чаҳорчӯбае барои истифодаи воҷаҳои фановариҳо зарур нест. бо роҳи ҳар қадар ки тарафдорони ини он тарҷума бисёртар муҳтаво истеҳсол кунанд, бисёртар муҳтавои босифат истеҳсол кунанд ки дар байни мардум он паҳн шавад, ҳамон қадар ҳамон тарҷума бисёртар забон зада мешавад, бисёртар дар фикру мафкураи инсон ҷо мегирад. Барои ҳамин дар ин ҷо ягон гӯем қонуну қоида қабул кардан зарур нест ва дар кор ҳам нест. Ин ҷо бояд озодӣ бошад. ба гуфтаи коршиносон аксари истилоҳоти фановариҳо ба шеваҳои мухталиф ба забони тоҷикӣ тарҷума ва паҳн шудааст ки корбаронро дар бисёр маврид ба иштибоҳ ва нофаҳмӣ мебарад. бо манзури ин мушкил аксари истифодабарандагони воҷаҳои фановарӣ шакли англисӣ ва ҳатто русии он истилоҳотро ба кор мебаранд. чунин луғатҳо аллакай мавҷуданд, яъне чунин луғатҳоро аллакай сохтагӣ ҳастанд, онҳо дар интернет ба таври ройгон дастраси ҳамагон аст, аммо аз кадом сабаб онро истифода намебаранд, чунки муҳтаво бо забони тоҷикӣ кам аст. таҳлилгарон бар инанд ки барои сохтани воҷаномаҳои комили истилоҳоти фановариҳо ҳамзамон бо забоншиносон бояд мутахассисони ин бахши муҳими илму фановарӣ ширкат кунанд. ҳамзамон ба гуфтаи онҳо омӯзиши истилоҳоти фановариҳо бо забони тоҷикӣ бояд аз мактаб шурӯъ шавад. ман ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон ки забони модарӣ ва забони давлатӣ тоҷикӣ ҳаст ва ягона забоне ки ман медонам ҳамчун мактаббача фарз кардем, агар дастрасӣ ба ин технология бо забони хуби модариам дошта бошам, дарки технологияҳо аллакай дар синни мактабӣ дар ман пайдо мешавад ва то замоне ки ман коршиноси соҳаи гуногун мешавам, аллакай медонам ки мафҳуми ҳадафи ин технология чист аз номаш. ба қавли Атоев, дар ҳоле ки вазорати маориф истифодаи телефонҳои ҳушманду планшетҳоро дар мактабҳо манъ кардааст, кӯдакон истилоҳот ва истифодаи ин фановарии иттилоотиро аз кӯча меомӯзанд. ва ҳатман ки омӯзиш дар доираи макотиби дар доираи муассисаи расмӣ сурат нагирифт, ӯ дониши андӯхтаву таҷрибаи андӯхта коста мебошад ё пурра намебошад. коршиносон таъкид мекунанд ки истилоҳоти фановариҳо бояд аз забони асл тарҷума ва дар воҷаномаҳои ба корбарон пешниҳод шавад, зеро тарҷумаи ин истилоҳот аз забони дуввум метавонад муҳтавои маҳдуд дошта ва ба таври комил мазмунро ифода накунад.